салом алейкум бародарои азиз, чӣ хеле ки шумо уже стадиона диден, хитон хит карден. И барномаи пенальти шапак, простой пенальти шапак небуд, пенальти шапак ва жопа ва иштирокчиёни имрӯзаи мо Фавик, Махач, дар комментариҳо ман дидам ки бисёри шумо ҳамин ду каса талаб кардем Фавик Махач. Ина ман овардум шона. Имрӯз мебинем ки кадомиша удараш сахтай ё ки кадомиш жопа места. Рафтем. Ба фикрам шумо уже хитон медонем ки барои фаҳмидани кадомиш якм мезана мо танга мепартоем. Дидиш? Инами Фавикай ушти. Фавик баратада. Якм удари Махачай ку мебинем. Ай ҳозир муваффақ мегарда ё ки не? Мебинем. Рафтем. Ова. Якм удара Махач натонид зада ози навбати Фавикай. Вау, чай! Бачаи чӣ буд? Тоба. Хелкам сеткам медраи кӯдакам шӯхӣ набудай. 1-0 Фавик бридестай ози навбати удари Махачай. Кани Махаҷон як хурхи ягишки ки жопа мехӯрда. Анаи дига гапа иҷада маълум ки ози рақобати гарини вазбин мерава барое ки ҳардушона ударошон сахт будиянд. Бо жопарам кадомиш истод ударзадагира ки удараш сахтай. Ваҳчай. Ман грамота намиёрум. Исоп 2-1 Махач. О, молодец Фавик. Бародаро, исоп 2-1 се удар Махач задагиай, 2 удар Фавик. Ай ударои Фавик ҳардуш гол шудагиянд. Ҳозир мебинем ки сеимшам гол мешава ё ки не. Ҳолам исоб 2-1 барое ки Фавика сеим удараш гол нашид, ози навбати Махачай. И ози шанс дора ки исоба 2-2 кунад. Барое ки дудари дигашон мондагиаст. Фавик ҳолиам 2-1 бридестай, ҳозир шанс дора ки исоба 3-1 кунад. Агар ки натона Махач ҳолиам шанс дора ки исоба баробар кунад, яъне як гол бизанад 2-2 бишавад.
بله натури ударои фавик сахти бад будай. Ман да дига одам овардани будум, хайрати наовардум одама. 0 грамм браҷон раҳмат буду ки наовардум таки дака удараш сахти бад будай. Бахтидор. қоидаҳои барномаи мо ҳам хелеанд ки одаморо кайфалон намекунем. ҳисоб чанде боша ҳамин 5 удари бояд аниқ бизанад. ин хегире махаҷ ҳам хелам бой додаги ҳам хелам махаҷ жопа места неки и охирон ударшай барои мо мемонемша ки охирон ударша бизанад. Як ям дадам гол мезанад ҳамин ҷоно. خیلی که من گفتم یکه اما یکه من توغری آمده حساب سه و دای همه خیلی هم فاویک بریدگی های برای که از آخیران داره همون هم فاویک بزنه بتونه چهار دکنه با خیلی دیگر رقی باش سخته رای میترسن نتونه ایجا گفت نیسته بیوشم دارش سختی بده چودکه و دارش سختی بده بله чороду барномаи имрӯзаи мо да фавик ғолиб биромад. Махаҷ махаҷ хай брат тақдир чунин аст ки ту жопа мести. ду барномаи охир у барномаи пешина монда ҷонон жопа истодагӣ буд. ин барнома да махаҷ жопа места. барномаи дигара ҷонона против махаҷ мемонад. ака мумкина як гап бугум ака. оз 5 ударе дида ки ҳам хеле удари бетаб буд. با 5 تا دیگه هم خیلی شازی میبینه раднои айҳо зиндагӣ мекунад ки кадомеро нервиёш слабӣ бада ё ки кадоме ҳоли 18 сола нашидай илтимос мониторотона бикишен ки ударои кӯдак сахтай ҳози данун ҷо гарая бо нишонте нишонтеси акамон хай мебахшӣ брат ҳам хеле қонуни қоидаҳои барномаи мо мерем махаҷ жопа места фавик мезанад. бечора айхату қадар дур истода леки ёрдам шав наметавад. эй инсон ман ҳамаро мегӯм ки сахттар бизанем чотка да кун бизанем сусу леки тура илтимос мекунем ки остатар бизан. баъд диққати кияй барнома ама акай додикдори барномаро дидан намекунад қатити жопа бозӣ бефаҳми амира ара ҳамин чанд тарак диде да бародарат бикуза как никак кино да ҳар брат рафти شما دگاور کرده گیم والله پنجم درد مونده گیم پنجم درد برسون آخیران ودارش مونده خیت کنه که هم قدر ودارای ماشین داره لیکن 4 ودارن نتونی جو پرزده. واو چای چهار طرف باقیدا باور که مخاجو نکنم بزنم برای چی برای که دوست بدم ما بازی نیستیم دینا شهر گفتم بعد این کینوی میرزا دا فاویک مخاج هر دشون چی میشوند دشمن میشوند تکه صغیره ها قدر
ҷонканиёт агар бароям як удари охирон бошад акай доди худо соперники ояндата дидӣ битар мошини бад барномаи имрӯза натури гарани зур гузашт барое ки ҳардушон ударои сахт доштанд гарани ударои сахт доштанд ҳамин қай ки фавид удашини бадай хеле одами гуфти гапо чиай соли баъд тақдириш механда ҳозирам хеле тақдириш хандид як акай дигаримон бахшиши зиёд барномаи мо чунин аст жопа истодак лайк битен ав колокольчика битен просмотр кунен сузур шиносотон дароӣ кунен то ки ҳамин барномаи мо результата морам фаҳмида ябора одамои хеле бисёртар мухлисдора биёрем бинем шонаку ҷуръат мекунанд жопа бестан ёки не махач чӣ гуфтани брат Tenci bad be. Udarı oturuyor. Saydı bada zaten. Ol da kamera mebini ki brad ҷо рости гарони ба худо рости ҷон мизанагиё гурда да не рости думба да омараги рости да то амҷара рафтаги ҷот кияё Kaç zaten fal topluyor. неки зураён барнома до фитга миёй бо иштирок қати ҷонон мо немта миёй иштирок мекунӣ хай неки хеле кидидем коре мекунӣ дамиҷа мақаҷ базуҷдан бешава Ne o zaman bozu şahidi de mozu yok paysotu. прикола бахда туурия Mozu yok paysotu. Am dadin dilim havaya biratandı. хай ҷонон мизва қабул ки ман боварӣ дорам ки любой кас ҳаминҷада ҳоли кадом иштирок мекунад ҳоли мара мегӯянд ки мо орзу дорем ки қати ҷонон жопа бозӣ кунем хай мебинем ту ки мақсад қати розӣ шавад чиқара мақсад ҷонон яке мебинем жопашона ту чӣ гуфтанӣ гуфтанӣ ман ҷойботаи мақсад гап нест бародарам махача чор удар ман назадам худу мардак бори агар не хеле чотки метавонистим бизанам баъд доди худо хай тайёри табин ай ҷавоз мегумта ки як бор дига хеле мекунӣ худат медонӣ ки гуфти гапо баъдай барнома рости гап ман қатъи ёяди чакчак дорум агар ки дофти дигаам хеле кардӣ дилсӯзӣ кардӣ чакчакҳо намешаванд фаҳмидӣ агар ки дилсӯзӣ накунем я маҷбуре шумо баъд инҷа балиса бараёхӣ и қонун қоидара дониста омадагия фаҳмидӣ акай доди худо жостки миёе карочи жостки бозӣ мекунем вақти дам мудда чӣ мадам барномаи дига қатъи доди худо интизор бишем бале хай ҳамин буд барномаи пеналти шапак ба жопа раҳмат ки то охира тамошо кардем ҳама каса дар паноҳи аллоҳ бошад Peace, one life. Hi.